Assalomu alaykum. Man Abdunabi Qosimov ҳастам. Мавзӯи имрӯзии мо мавзӯи шашуми фанни идоракунии маълумоти калон, истифодабарии забони SQL дар системаи идоракунии манбаъи маълумоти MySQL мебошад. Нақшаи дарси мо аз чунин қисматҳо иборат аст. Интихоби маълумот, яъне ки фармони select, истифодабарии фармони select дар манбаи маълумоти MySQL. Операторҳои шартӣ, истифодабарии операторҳои шартӣ дар фармони select, идора ва коркарди маълумот, фармонҳои асосии идоракунии маълумот зер қисми DML Data Manipulation Language, талабот ва синтакси фармонҳои идоракунии маълумот мебошад. Ҳамин пунктҳоро имрӯз ҳамин қисматҳоро дар нақшаи дарс дида мебарем. Интихоби маълумот, фармони select. Албатта ки фармони select-ро барои кор бо баъзе маълумоти Microsoft Access, идора кардани Microsoft дар барномаи Microsoft Access дида баромадем. Лекин дар ин ҷо мо баъзе боз фармонҳои дигари онро, операторҳои дигари онро дида мебароем, ки ба шумоён нав мебошад. Синтакси фармони select чунин аст. Select номи марзаҳо, номи сутунҳо мегӯн, ё ин ки номи полияҳо низ полияҳо ҳам мегӯянд ва бо ҳамин select номи марзаҳоро интихоб мекунем. From яъне ки номи ҷадвалҳо. From номи ҷадвалҳо. Where шарти интихоби маълумот. Дар where шарт гузошта мешавад. Фармони select дар шакли аз ҳама оддӣ фармони ба баъзеон барои аз ҷадвал гирифтани маълумот дастурманд медиҳад. Мо гуфтем ба ғайр аз ин мо метавонем order bar оператори order by-ро ҳамроҳ кунем. Order by маълумоти дохилшударо бо ёрии ин калима ҷобаҷо гузошта мумкин аст. Яъне ки маълумоти додашударо бо воситаи калимаи калидии order by ҷобаҷо гузошта мумкин аст. Бо тарзи афзуншавӣ, яъне ки аз А то Я ва ба тарзи камшавӣ, бо чапа аз Я то А ҷобаҷо мекунад. Select номи ҷадвал, from select номи марзаҳо, from номи ҷадвал, where шарти интихоби маълумот, баъд меояд order by номи марза аз рӯи камшавӣ ё аз рӯи зиёдшавӣ. Аску диск ҳаминро дар назар дорад. Оператори select имконияти интихоби маълумотро аз рӯи шартҳои гуногун иҷозат медиҳад. Якчанд намуди операторҳо барои гузоштани шарт истифода бурда мешавад, ки онҳо and, or, not ё аломатҳои муқоисавӣ баробар, калон, хурд, калон, нобаробар, калон ё баробар, хурд ё like, between, in ва ғайра. Инҳо боз барои хубтар ё ин ки аниқтар ёфтани маълумотҳо кӯмак мерасонанд. Монанди дарсҳои гузашта ман барномаи SQL Yogро ба кор омода мекунам. Албатта ки ман кор мекунам бо баъзе маълумоти китобхона. Инҷа чӣ хеле ки гуфтем 2 бай дорад. Биёед ман дархостро дар ин ҷо менависем. Дар баъзи маълумоти шабакавии SQL ё MySQL баъзе дархостро мо метавонем бо пахши контрол ва чархаки мушак ҳамин ҷои дархост менавиштаро калон ё хурд гардонем.
انتخاب میکنیم. درخواست رو می‌نویسیم select mana звездочка from номи ҷадвали ҳозир китобҳо кушодагӣ аст. мо китобҳо нею муаллифонро мекушем. муал гуфта контрол ҷои фосиларо паш кунем ва мо имкониятҳои ҳамин вай пайдо мешавад. Кадом фармонҳо ё ҷадвалҳо бо муа кати сармешудагӣ фармонҳо ҳаст ё меу кати ҳамаша пайдо кард. муаллиф мана ва охираш нуқта виргул мемонем. аз инҷо мана тугмаи execute query ки дар дохили забони C# истифода кардем ҳамин тугмаро пашт мекунем. муаллиф муаллифон будааст. наёфт. ин баъзароне инҷо мо хато кардем. муаллифон будааст. муаллифон. мана ҷадвали муаллифонро ҳамаи сутунҳояшро нишон дод. мо метавонем аз инҷа номаш фақат номи муаллифонро интихоб кунем. select номи муаллифон. ё ин ки номи муаллифон ё мо дархостро навишта дар инҷо копия карда чунин имкониятро низ ин система дору аст. номаш, насабаш. ду дархост нависем. ҳамин сатр бо омада мо дархостро ба кор андозем. ин дархост кор. агар бологӣ дархостро гузошта курсори мушро ба курсорро ба дархости якумӣ гузошта тугмаи стартро паш кунем, ин дархости якум ба кор медарояд. нишон дод ба мо якум дархост. боз дархост менависем ки ҷадвали дигариро интихоб кунем. select звездочка from китобҳо. хеле ҷадвал дорем. ҷадвали китобҳоро дар инҷо нишон дод. акнун инҷа лимит мондагӣ аст. хай мо маълумоти зиёд надорем. дар оянда агар хоҳем ки ҳама маълумотро нишон диҳад, ин лимитро бояд гирем. аз 0 то 1000ро гуфта истодааст. лимит инҷа нишон дода истодааст ки аз 0 то 1000. дархостҳои дигар мо мегирем. мисол соли нашраш соли 1978ро нишон диҳад. инҷа дархост менависем муаллифон ҳамаш шарт мемонем ки агар соли инҷа мо бубаровард мана соли нашраш баробар бошад 1978 ба. натиҷа чӣ мешавад? мо хато кардем. кадом беша хато кардем? соли нашраш аз ҷадвали ин соли нашр дар ҷадвали китобҳо аст. ҳамин поёни биёед ҳамин поёни вайро мегузорем. китобҳо соли нашраш 1978 мебарад. ҳасани аробакаш мисол. ҳолкаи 1, муаллифаш 2, айди китоб 4. хоб ва монанди ин дархостҳои дигарро навишта метавонем дар инҷо. мана аз ҷадвали китобҳо фақат номи китобро барор ки мисол номи китоб айди китоб менависем ки айди китоб ва номи китобро барорад ки агар айди китоб
اینجا می نویسیم ID کتاب کلان از 3 باشد. برابریش نیست. کلان از 3 باشد. ID کتابو نام کتابو فقط برار کی از کلان از 3 باشد. 4 5 6 فقط 4. سنی عربکش صدای آسیو دختر آتش. اگر ما برابریش رو مونیم نام کتاب ها است. برابریش مونیم ID 3 در база نیست. значит کتاب ها ID 3 نداریم. 2 اگر داخل کنیم 2 کلان یا برابری 2 رو داخل کنیم 2 هم گیریم. فقط یک موند. همین همه درخواست هایی که از من در سلاید نشان میدهم و در همین جا نوشته با بعضی معلومات مراجعت کنیم کار کردن میگیرد. از من دیگر فرمان ها رو فهمیدن میگیرم. انا and or not علامت های مقایسوی like between این را در اپراتوری select نوشته میتونیم. انا select звездочка from فرمایشگران و اگر رقابت برابری 100 باشد. انا در جدول رقابت برابری 100 بوده را نشان داد. میتوانیم یک چند یا با فرمان یا and یک چند درخواست رو نوشتن گیریم. مثال select звездочка from نام جدول و نام مرزش برابری همین باشد و نام مرزش کلان از همین عدد باشد. خیلی واقعی خونده میتونیم. بیایید همین اپراتور و را استفادهش را در همین وای میبینیم. ID کتابش کلان از 2 باشد and و نام کتاب برابری از همینجا یگان کتاب به صدای آسیا باشد. نام کتاب حسن عربکش باشد. حسن عربکش. نام کتابش حسن عربکش باشد. ID کتابش 4 نام کتابش حسن عربکش. یا یکو عبارت دیگر خیلی میمونیم. سالش کلان ایدیش کلان از 2 باشد و ID کتابش سال نشرش کلان از 77 باشد یا 78 کلان از 77 باشد. دو تا همین معلومات رو براره. ID ایوای سال نشرش با ما سال نشر کلان از 1977 باشد. برابریش هم هست. خب نتیجهش رو میبینیم. نام کتاب نه همه ستونش رو براره. همه معلومات. سال نشرش کلان یا برابری همینو ایدیش کلان از 2 باشد. و این چند تا و اور نوت مونده ما رفتن میتونیم نوشته رفتن میگیم. چون امکانیت رو نیست زبان SQL در داخل MySQL داره است. اپراتور اور یا اینکه رو مثال اپراتور اور از 2 شرط یکیش رو انتخاب نموده نشان میده. اور با زبان تاجیکی میشود یا اینکه یا گفتم ممکنه که از شرطی داده شده یکی از شرط ها اگر کار کند اگر کار کند هم باشد که اجرا شود این نتیجه رو به ما میدهد. نتیجه کار کردن میگه یکی از شرط ها اگر باشد. اپراتوری و باشد and باید هر دو شرط true باشد. بعدا نتیجه به ما دسترس میشه.
оператори not ин кор дар дархост бо мақсади инкори шарти гузошташуда истифода бурда мешавад. пеш аз номи марза бояд оварда шуданаш лозим. синтаксисаш чунин аст. Select звездочка ё номи марзаҳо from номи ҷадвал where номи марза маълумот ё not номи марза калон аз адад бошад. Select звездочка ё номи марзаҳо from номи ҷадвал where not мана не ҳамин шарти гузошташудаамон не бошад маълумотро мебурад. Агар ҳам бошад маълумотро намебурад. Not мана инҷа калимаи калиди not истифода шуда истодааст. оператори ин маҷмӯаи қиматҳоро муайян мекунад ки дар он қимати додашуда ҳисобида мешавад ва ё баръакс ҳисобида намешавад. Select звездочка номи марзаҳо дар инҷо ана ин номи марзае ки мегирем ин маълумоти матнӣ бошад ё номи марза ададӣ бошад. матнӣ ба дар дохили MySQL маълумоти матниро дар дохили нохунаки яктогӣ мегирем. одинарная кавичка мегӯем бо забони русӣ. дар дохили нохунаки яктогӣ мегирем. маълумоташ агар типаш варчар ё дар забони барномасозӣ string мегӯянд сатр матн бошад. матнӣ маълумоти матнӣ бошад. хоб ана between байни гуфтаи гап байни кадом маълумотҳо бароварда шавад. betweenро бо қимати аввала калимаи ёрисони and ва қимати охирон ворид намудан лозим аст. between запросро менависем select монанди пештара фақат баъди оператори where шарт номи марза ё мана номи марза between байни қимати якум ва қимати дуюм ё марз агар маълумот матнӣ бошад between дохили нохунаки яктогӣ ба матнӣ мисол байни бай гуфтам мумкин ки номи муаллиф Фирдавсӣ Абулқосим Фирдавсӣ мана номи муаллиф Абулқосим Фирдавсӣ ва Ҷалолиддин Румӣ бароварда шавад. байни Абулқосим Фирдавсӣ ё ва Баҳром Фирӯз маълумот бароварда шавад. between ё байни номи марза ID китоб байни 7-15 агар гӯем байни 7-15 мебаворад. хоб оператори шартии like ин барои кофтуков дар дохили матнҳои сатрӣ текст бигӯем матн кофтуков гузаронида мешавад. like типашон қиматашон чар ё ин ки варчар бошад қобили истифода буда барои ҷустуҷӯи зерсатҳо ба кор меравад. ба сифати шарт гурӯҳи аломатҳо нусхаҳо аломатҳои махсус истифода мешавад. звездочка якчанд символҳо поиск яъне ки кофтукова аломати савол як символро дар назар. ана мо метавонем маълумотро амин аломатҳоро ба аввал мобайн ё охири сатр гузорем. пештара боем select from where фақат дар ин ҷо баъди номи марза like калимаи калидӣ ё ин ки оператори like-ро навишта мана звездочка маълумот мо гуфтем ки дар ҳамин номи марза дар пешаш чӣ ҳаст мо намедонем ҳамаша ёфт ки охираш маълумот ки тамом мешавад ё ин ки маълумот бошаду охирша якта символ ҳаст. ин ҳамин маъноро дорад. қимати 0 бошад
این خالی رو در نظر دارد. مана номи марза агар холӣ бошад. дар ҳамон ячее ки маълумот набошад мебурад. Not чӣ хеле ки гуфтем оператори not ин инкори ҳамон шарти гузошташудаҳомо мебошад ки is not null. Мана is not null намебошад қутии гап. Намебошад null. мебошад нею намебошад аст. фармонҳои асосии идоракунии маълумот дар забони SQL се намуди асосии фармони DML вуҷуд дорад. Insert дохилкунии маълумот, delete хориҷкунии маълумот, update аз нав кунии маълумот мебошад. тағйир додани маълумот аст. синтакси insert монанди Microsoft Access аст. дар дохили Microsoft Access чӣ хеле ки истифода кардем insert into номи ҷадвал ва қиматҳо values чанд сутунашро бояд агар донем ҳамон қадар сутун маълумот шуморааш нигоҳ карда маълумотро ҳамроҳ мекунем. Мана мисол insert into коргарон values C Шарапов Расул маълумотҳоро дохил кардем. мана дар ҷадвал мебинем ки аллакай маълумоти дохилкардаи мо нишон дода шудааст. insert into номи ҷадвал мана insert into сех ҷадвали сех ва номаш ва сехи ogm values мана сехи ogm ҳамроҳ шуд. ҳангоми истифодаи ин намуди дохилкунии маълумот танҳо марзаҳои нишондодаи ҷадвал бо маълумот пур карда мешаванд. ном гуфтем ном пур карда шуд. insert into мо метавонем бо ҳамҷойгии оператори select истифода кунем. insert into ин хел бошад агар интихоб кун мана select кардем. delete нест кардани маълумот delete звёздочка from seх update иваз кардани маълумот update мебошад. мана ин буд оиди идора кардани манбаи маълумот дар системаи идоракунии манбаи маълумоти шабакавии MySQL ё SQL дида баромадем. ташаккур ба диққататон.